занако охи шумо мегӯед ки апа мода як чизе биёр ки рӯҳомон хушрӯ шава ёш шава. овозаву дарвозаи ҳамин корейский ампула дар тамоми ҷаҳон буд. ҳозир бошад то ҳатто ба ҳамин пишако расидай. ҳамин пишако дар фикри зебоии худшонанд, интересавати ҳамин бора кардестанд, лекин шумо занако ба ҳазур шиштен. бисёри занакои деҳа мегӯянд ки апа мо вақти уход кардани рӯҳомона надорем. ҳамин пишако ки дар фикри зебоии худшон бошанд, дар фикри хушрӯгии худшон бошанд, лекин шумо не. шӯхӣ кардем дӯстон. марҳамат, ина михе корейский ампула овардагием барои тамоми намуди проблемаҳои рӯй. касе ки дар рӯш доғ дора, маршина дора, виснушка дора, нарак дора, паёи нарак дора, чӣ проблемае дора, ғайри ширами рӯ, инами корейский ампула баҳри проблемаҳои шумо аст. инами корейский ампуларо як донаша мегирен, дар рӯтон мечаконен, массаж мекунен 4-5 дақиқа, бовар кунен рӯтон як намуд ёш мешава, як намуд хушрӯ мешава ки худтон дар ҳайрат мемонен.